ина марамат 21000 сомон Opel FK, яъне ки Opel Sedan ам хали светои хокисаранг дӯстони азиз. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Краскаш нав, 4 диска балони пачка дискои престиж. дӯстони азиз 21000 сомон аст, бо кам тарак муомила мешавад. Бисёри баъд ина марамат тамошо кунед. 91 сол дӯстони азиз. Обшивко тоза. ина марамат тамошо кунед. Салонш не ки тоза дӯстони азиз. Лифтни люкам дорад. Ҳолати балонаш хеле бош средня, пешам я 70% аст дӯстони азиз. Тамошо кунед. 10 моҳи дига ҳуҷҷат утил дорад дӯстони азиз. Балон диска хайфуд капка. Нав 20000 шумага бо камтарак муомила мешавад. 91 сол дӯстони азиз. Мошин дар шаҳри Бухта, бензин, мотор 1.6, коробка механика. Марамат дар рақами 15 занг зем маълумотша гирем.